ассалому алейкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, бародарое ки дар митиши қарор дорем, бародаро не толка бародарое ки дар митиши умуман ҳамин Подмосква, ҳамин тарафо дада бародарҷоно, нигоҳ кин, ҳамин митиши наздиктона, қарибтона бародарҷоно, як точка не бародаро, ду точка ҳуй кардагим, точкаҳои хадам бародаро. Хуб, да канса мерем бародарҷоно, гӯш кунем бародари азиз. Дар шумо садқа бародаро, хоҳаро, апо, да канса тамошо кунем бародари азиз. Дар иҷа ҳозир магазин, ҳозир ин магазиншо ҳозир ман ишонтон метавам бародарҷоно, баъд медуроем магазини дигариша ишонтон метавам. Ана гӯш кунем бародарҷонои ман. Ҳамин наворака бародаре ки дар митиши қарор дора, и дар ид роӣ кунен, уш дар уш роӣ кунанд. Бисёр чизора иншоалло ки аз иҷа барои худтон мегирен. Бародарҷоно, ҳамун як лайк, як комментария хуб бинавис, иншоалло ки ягон кам намешавад. Бо мо миннатдор мешавем, раҳмат мегем, дар ҳақтон давом мекунем. Ана бародарҷоно нигоҳ кунем. Бародарое ки хати янгаен мақсад, бародарое ки мақсад ана духтаротон ҳастае, бародарое ки мақсад намедонам модаротон ҳастае, қатитон, яъне ки дар ҳамин ҷа метавонед ки смела бигирем биёреншон, алҳамдулилло вибр калонай. Ма ҳозир покиза подробна ишон метавам бародарҷоно, яъне ки вибр калонай бародаро, метавонед ки биёен харидорӣ кунен. Лӯбои намуд чамидон ҳастае, чамидоне ҳастае ки ина мақсад нигоҳ худтон дидестен да бародаро, чӣ хел калони хушруваки тозааки мақсад нормале кадомед ки мефорад худта шайх кунем, формаи шайхи. Обшим бародарҷоно, лӯбои намудаш ҳаст. Инаи тарафаш формаҳои занона рафтагиай бародарҷоно диден, формаҳои занона, формаҳои ҳамчунон формаҳои мардонагӣ рафтагиай бародарҷоно. Ина иҷа ҳакшда миёй кадомед ки бародаро ами камераро хушу дарун муги ки ман ҳамин чӣ кунам да бисёр бародарои митиши хадмешин мегӯяд ки дар митиши алло шуда намедонанд ки ҳиҷома ҳуй кардагиа, намедонанд. Ина бародарҷоно марҳамат ҳиҷома ҳуй шудагиа дар митиши миёен шеронар хушруд чот каҳак ина тағама ҳозир ҳаҷара ҳуҷур кардестад. Ина дидем бародарҷоно, миёен мақсад кадомед ки ҳиҷома мехоҳем миёен бародарҷоно, ҳиҷоматон мекуна. Ана утоқи дигариш медорем бародаро, фитабочка, обшим ҳама тарафада бародарҷоно. Ина нигоҳ кунед, кадомед ки бародаро чизои падараш намехоҳен, марҳамат ҷойнамозои беҳтарин аст, алҳамдулилло. Бародаро любой чиз меёбида иҷа карочи ранги ҳамин чи ина беҳтарин духиё. ана бародарои азиз нигоҳ кунед, аз ҷойнамозаш саркардагӣ то китоби қуръонаш рафтагӣ, то мақсад бародарҷоно доруҳое ки вес мегирем бародарҷоно дар иҷа. нигоҳ кунед да бародаро, любой намудаш барои касали дил, барои касали гурда, ҷигар, любой намуд доруҳои гиёҳиш аст, алҳамдулилло бародарҷоно, метавонед муроҷиат кунед бародари азиз. ин тарафаш омадагӣ бародарҷоно, хай ина нигоҳ кунед. духиё беҳтарин духиё ҳаст бародарҷоно. бародарое ки дар митиши қарор дорем, марҳамат хонаи моане меҳмонӣ биёен. любое время бародаро 24 соат. бародарое ки мехоҳед доставка бародарҷоно, мо номрора мемонем пешда. любое время метавонем ки бародарҷоно занг бизанен, бинависонед, иншоалло ки ҷавобтон мета. занг бизан асобина бародаро мақсад барои ҳиҷома бародарое ки яъне ки митиши дарак надорен, марҳамат ҳуй шидагиай биёен ҳиҷома. любое время кор мекуна бародарҷоно. дигар чӣ бигӯм бародарои азиз? мақсади нахтон чӣ хеле ки диден шерои нар мутаассифона точкаи ман нест, точкаи як бародари дигар. бародари худмона, яъне ки бародари худмона бародарҷоно, мақсад дастгириш кунед, биёен мақсад харидорӣ кунед, бинен да бародарҷоно. худо нигаҳбонтон, дар амони аллоҳ бошед.